элементи идоракунии image. роҳи дигаре ба форма гузоштани расм аз файл ин истифодаи элементи image мебошад. бартарии чунин тарз дар он аст ки image хусусияти стретчро дорост. ин имконият медиҳад ки худсарона андозаи расмро дар форма дигар намоем. объектҳои form ва picture чунин хусусиятҳоро надоранд. элементи ба монанди image танҳо як расмро ба функсия load picture гузоштан мумкин аст. ин функсия расмро бо расми дар элемент ки пештар то иҷрои ин оператор вуҷуд дошт иваз менамояд. агар хусусияти стретчи элементи ба монанди image ба true баробар бошад, он гоҳ расми нуқтагӣ аз файли графикӣ гузошташуда ба таври автоматӣ бо сарҳадҳои элементи image дар форма масштабиронӣ карда мешавад. дар акси ҳол расм андозаҳои табиии худро нигоҳ медорад ва аз сарҳади элементи image намебарояд.